хаста набоши устов. шамолои киҷо оварда ки? Шамолои бесунӣ. шамолои бесунӣ боша биё дурундрӯ. хай кӯгавзан чиқади дарозат соз кунем. Я масъалаи дига ҳастай, ҷиддитар. Барои дароза ягон рӯз дига меом. чӣ будаи масъала ки масъалаи дароза ҷиддитар буде? тахмина дар беморхона ҳолатш вазмин ай. Барои ҷарроҳӣ пули калон дар кор ай. пули калон? чӣ қадар? ним лимон. барои ним лимон парники калон дар кор. барои ним лимон парники калон даромадан дар кор. ман барои ҳамун пеши худат омадам. суроғаи ҳамаи парнико дада сихтай. ҳаёт наброр ки мо 10 сол пеш ваъда дода будем ки дига даст монадаи корро олуда намекунем. да ёдам ҳаст, леки дига ягон роҳ нест. маҷбурем. маҷбурем? мушкили ту мушкили мае. ғолиб парникои зиёд дорам. объект буромад. таъқиб кардам. чӣ гапае бача? Бераку? намефаҳмие бача, бераку мошинта? ина фаҳмид гапа. я бача мошинта бигидама бигзарам. намебинӣ вайрон шуда? охи чӣ хел вайрон шуда? хай бераку дама бигзарам. техникае вайрон шуда. и чӣ хел маданията? чӣ хел гапзаният мара на сино Sino, Heiko, Sino.
پولایی که امروز برای جراحی گرفته بودم همش دزدیدم. ها برای جراحی عروس شوندم آخی. سفی آفیسابی چی پولی هسته بگی بیا. ها بل نیسه.